Манижа Давлатова пас аз солҳои тӯлонии хомӯшӣ зоҳир шуд. Сарояндаи маъруфи тоҷик Манижа Давлатова пас аз солҳои тӯлонии хомӯшӣ чанд рӯз қабл дар маросими тӯе зоҳир шуд. Манижа дар тӯи хонаводагии фарзанди апааш ҳузур дошт ва бо ҳузури худ муҳити идонаро боз ҳам гармтар карду ба дили ҳазорон мухлиси дерин ва дӯстдорони санъаташ шодию умед бахшид. иштироки ӯ дар маросими тӯй ҳамчун як рӯйдоди муҳим ва хуш барои муҳити фарҳанги тоҷик пазируфта шуд. зуҳури ӯ на танҳо хотираҳои ширини солҳои пешинаро зинда кард, балки умед дод ки ҳунари асил ҳамеша зинда мемонад ва метавон интизори сурудҳо ва консертҳои нави ӯ дар оянда буд. ин бозгашт ки бо самимият ва муҳаббати мухлисон ҳамроҳ шуд, нишон дод ки Манижа Давлатова ҳанӯз ҳам дар дилу ёди мардум ҷойгоҳи махсус дорад ва садои ӯ ҳамоно метавонад қалбҳоро ба ҳаяҷон орад.